таҷдид ва аз навсозии роҳи мошингарди ҳулбук Темурмалик Кангурт бо дастгирии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи расидан ба яке аз ҳадафҳои асосӣ раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бумбасти коммуникатсионӣ сурат мегирад. дарозии роҳ 58.6 километрро ташкил медиҳад. айни замон бо равонакунии тамоми имконият корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дорад. дар доираи лоиҳа 5 пул, 34 қубур ва такиядеворҳо бо дарозии 1164 метр бунёд карда мешавад. ҳадаф гузошта шудааст ки роҳ тибқи талаботи меъёрҳои байналмилалӣ сохта шавад то солиёни зиёд барои ронандагону мусофирон хизмат намояд. аз навсозии роҳи автомобилгарди ҳулбук Темурмалик Кангурт бо дарозии 58 километр идома дорад. дар доираи лоиҳа 5 пул бо дарозии 93 метр ва инчунин деворҳои ҳимоявии 15 ададро ташкил медиҳад. айн замон дар иншоот корҳои кандани нишебиҳо, тайёр намудани таҳкурсиро, насб намудани новаҳои оҳану битонӣ ва сохтмони пулҳо идома дорад. масолиҳи сохтмонӣ дар корхонаҳои соҳа бо истифода аз шароити мусоид истеҳсол ва ба мавзеъҳои роҳ интиқол дода мешавад. самаранокии фаъолияти иншоотро бошад мутахассисон таъмин мекунанд. дар даврони истиқлоли давлатӣ ҷалби лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва маблағгузории маҳаллӣ барои рушди соҳа аз ҷумла ба истифода додани нақдҳо, пулҳои мошингузар ва роҳҳои аҳамияти маҳаллию байналмилалӣ дошта мусоидат намуд. паҳноии роҳи мошингарди ҳулбук Темурмалик Кангурт дар марҳилаи якум 12 метр ва дар марҳилаи дуюм 10 метрро ташкил медиҳад ки аз ин қисми мошингардаш дар марҳилаи якум 7 метр ва дар марҳилаи дуюм 6 метрро дар бар мегирад. фармоишгари иншоот вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва корҳои сохтмонӣ дар ҳамоҳангӣ бо маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо пеш бурда мешавад. корҳои заминӣ, бартараф намудани қабати болопӯши роҳ, хокканӣ ва дигар тадбирҳои дар доираи лоиҳа пешбинӣ шуда дар асоси нақша пеш бурда мешавад. талу теппаҳо ҳамвор ва роҳ ба талаботи ҷаҳонӣ мутобиқ гардонида мешавад. айни ҳол мо дар шоҳрои автомобилгарди ҳулбук Темурмалик Кангурт қарор дорем. ман роҳбари идоракунии ҳамин ширкат Шу Чианг ном дорам. яке аз ҷойҳои беҳад душвор кор кардан ҳамин қитъаи роҳ мебошад. айни мо дар ин самт ки сангҳои калон ҳаст, аз ҳамин сабаб дар ин ҷо кор кардан мушкил аст. мо аз ҳамин сабаб барои бехатарӣ самти ҳаракати нақлиётҳоро ба дигар тараф айни ҳол равона кардагӣ ҳастем. ин ҷо баландии қуллаҳо аз 37 то 40 метр баландӣ аст ки ба 4 қисмати нимҳамворӣ тақсим кардагӣ ҳастем. 260 нафар коргарон ҷалб карда шуда. мо кӯшиш мекунем ки дар муҳлати муқаррар гардида сохтмони роҳро бо сифат ба анҷом расонем. аллакай қиддаҳои алоҳидаи роҳи мошингарди ҳулбук Темурмалик Кангурт барои хобондани асфалт омода карда шудааст ва асфалтпӯшкунӣ бошад аз фасли тобистон оғоз мегардад. зебогардонии шафати роҳ бошад дар ҳамоҳангии маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо бо мақомотҳои маҳаллие ки роҳ аз ҳудудашон мегузарад. ноҳияи восеъ ва Темурмалики вилояти Хатлон ба анҷом расонида мешавад. дар ин баробар ҳадаф гузошта шудааст ки барои босифату саривақт ба анҷом расонидани корҳо аз техникаву мошинолот ва таҷрибаи муосири роҳсозӣ ба таври васеъ истифода карда шавад то иншоот солиёни зиёд барои ҳамагон хизмат намояд. ғамхориву таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи рушди соҳа барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум нигаронида шудааст. раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бумбасти коммуникатсионӣ яке аз 4 ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад ва бо таваҷҷӯҳ ба ҳамин самт маҳз дар даврони истиқлоли давлатӣ ронандагону мусофирон аз имкони беҳтари хизматрасониҳо дар самти роҳу нақлиёт баҳравар шуданд.
аз навсозии роҳи мошингарди ҳулбук Темурмалик Кангурт дар ҳамин доира сурат гирифта айни замон дар 17 қитъа 120 техникаву механизмҳо барои ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ сафарбар карда шудааст ва роҳ соли 2023 ба истифода дода мешавад. наврӯзшоҳи азизулло, Салоҳиддини Неъмат, Завқибеки Файзулло, барномаи иттилоотӣ таҳлилӣ, Тоҷикистон.